بسیار خلقی روز بسیارتره ممکنه که تو مرا نفهمن که اینو سلام علیکم چیزی دوستان عزیز. اینو امروز ما در MFC خردین محمد یکی از سرنده های جوانی و خوش‌آواز در شهر یکاترینبورگ اینا باز هم وا خوردیم قطعین برادر در کانال ما سرودای این برادر را دیدگی هستیم. باز کانال خود رو دارد این برادر در اپیسن سیمکش هم میمونم. مرحمت در اومده یک تماشا کنین و این برادر خودش اگر یکون چفتیم باشم مرحمت. салом ба ҳамаи инсон ба ҳамаи подписчикон саломи дуруди худро мерасонам. гуфтанем ки канал дорум, канали манда подписатсия кунем, бидроин фикри хаёли худтонро бинависен комментарияда кадом суруде ки шумо мехоҳед ман ҳамун суруда ҳаракат мекунам бо инструментални навозиши зинда, сурудхони зинда. ман обязательно ҳамун суруда барои шумо паҳн мекунам дар сайт. бо гап мезанам ки суруд ба номи кадом одам тайёр шуда мебирояд. саломат бош. акнун ҳозир барои мухлисони ман як ду мисра шеър ё суруд ҳар чизе ки дили худ мехоҳам марҳамат гӯш мекунем. барои танҳо мухлисони канали ман ва канали худи ин бародар дар описание мешавад. Хайриддин Маҳмад официальни канали худ дорад ки 822 подписчик дорад. чанд сол дар шаҳри Екатеринбург ба мардум хизмат киса. касида туй дар кор меша номрошам мемонам дар описание. туйотунда занг занг хизмат мекунам. акай ростига бавгим фаҳмидем ин бародар Пардиҷон ки мисол ду мисрак бихонен дар и минаи ҷамъият иҷада бисёр халқи рус бисёртара мумкине ки то моро нафаҳманд ки ино чизи иҷада дорам. барои ҳамоқа иҷа суруд намехонем барое ки беҳаст таналлусти хондани ман баландай. вақте иҷа бихонам агарем ман мара бигарда тамошо кунам гӯш кунам. барои ҳамоқа иҷа намехонам бахшиш калом мепурсам. ҳатман як ҷои тоқагида баъд бо хурдем баъд мехонам. дӯстони азиз хоҳед ки сурудхонии бародарро худатон фаҳмед ҳис кунед описанияда дороен ёки Хайриддин Маҳмад дар ютуб набирад ки танҳо ин бародар хича Хайриддини Маҳмад. худо нигаҳбонтон бошад. саломат бошед.